Салом, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки ҳаматон хубену тансиҳат ҳастем. Худоро шукр ки мо ҳам хубем, нағзем. Дар иҷа ма Аминҷона садик овардаму ана карточкаи Муҳаммаҷона гирифтам. Ана чӣ хеле ки мебинед тамом дига Муҳаммаҷон садик намерава, карточкаша гирифтаму акн вай мерава мактаб, синфи якда мерав. чӣ хеле ки медонен ҳафтаҳои гузашта бисёр кӯдако касал шуданд, баъди кӯдако бо худам касал шудам. Ин навори ма рости гап давомуш чанд рӯз пешинай худамам ки касал шудам мазам нашид, барои ҳаминам дига на видео кардему, на монтаж кардему, дигаам хел мазамон нашид. хай худоро шукр ки ҳозир хеле хубтарем. ҳама бигем ки амхе кӯдако касал шуда ақбош калоно хай ҳамамон соз шудем, ҳозир сиҳат саломат ҳастем, шукронаи Аллоҳ. дар иҷа бошам ма кӯдакода завтрак тайёр кардам. чӣ хеле ки гуфтам ин наворои 3 рӯз ё 4 рӯз пешинай ба фикрам. дига ҳам хел мазаки набуд, настроение набуд, дига на видео кардем, на ютуб мефориду, на ягон чиз. инам хе дӯстони азиз, дар иҷа бошам ҳам хе камтарак завтрак тайёр кардам барои кӯдакора. баъзи кӯдакода хе каша пухтам овсяный. ҳозир мешинанд кӯдако чой мехӯрану бо мо калоно меравем ба больница. кӯдакои майда саҳат шудану леки ҳозир духтарчам дар больница. чӣ хеле ки гуфта будам вай ба умеди додарша нигоҳ кардан худшам заразит шуд. ҳозир больницада хай вайам саҳат шудистай, ҳолуш хеле хубай. инам хел хай дӯстони азиз, дар иҷа боша чӣ хеле ки дар видеои пештара нишонида будам ҳама чизои барои мактаба гирифта будем барои кӯдако. баъд як қисми дигаш монда буд. ай больница омаданда хел магазинро омадам, специали магазин астай, оптимист ном дора. амҷа монда 25% скидка мекунанд ай тамоми чизе ки харидем. барои ама амҷа медорам ҳамаи мондаги чизора ма харид кардам овардам. ай мактаб мода списка дода буданд барои кӯдак ҳатман чиҳо дар корай. ҳамон вақте ки мо чиз харид карда будем ай майдачаидои мактабира ҳамон спискара ман наёфта будам. хеле харидему баъдан ба кофтум ёфтумша мебинем ки хеле чизи дигаш монда будаю. инам хеле ба хай рафта хулас инам хел гирифтем ҳамашаю, ҳама ваёша буд кардем. инам хел хай дӯстони азиз, бо мо бошен. дар иҷа боша ҳозир хел ма вақте ки дафтар гирифта будам, дафтарои ҳар хел рисункадор намешидай, бо айсарака рафтам хел дафтарои обычни савз гирифтем, рангашам обычни савз ҳам хеле дар кор будай. баъд инам хеле папка барои урок труда гирифтамша. дӯстони азиз, ҳозир боша мо кати модарам духтур рафтестем. модарам ҳар вақт ҳамхел обследованӣ мегзаранд, анализ месупорану ҳамхел барое ки ҳамин давленӣ ки доранд мисол ғамшон метиҳада ҳамин давленӣ бароам ҳам диета даанд, ҳам мисол табобат мекунанд. барам ҳар вақт рафта месанҷа худша мисол духтур мебарем, анализ мегиранд исусу. инам хе дӯстони азиз, ва ма дар иҷа шумора кӯчаҳои шаҳрра камтар навор кардагиам ки масалан ҳамроҳи мо бошен, тамошо кунен. ва гуфтанием ки меҳмонои нави канали моро хушомадед мегӯм. ва ба нафарое ки моро ҳамиқа вақт дастгирӣ мекарден, суханои хуб, комментариҳои нағз менависен, ҳазор раҳмат ба шумо.
барои суханои нектон, барои комментариҳои хубтон раҳмат мегӯм дӯстони азиз. То охири навор бо мо бошен, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Намехел дӯстони азиз, хай лайкҳоам дариғ надорен, лайкмонӣ ва комментарӣ навистан ҳамаи чизо бепулай. Як лайки шумо, як комментарияи шумо хеле одама шод мекунад. Хай меравем дӯстони азиз, ҳамроҳи мо бошен.